дини ислом чист? ислом ин дини якахудоӣ буда ба гурӯҳи динҳои иброҳимӣ шомил аст. маънои калимаи ислом ин бахшидани худ ба худо, итоаткунӣ, фармонбардорӣ мебошад. дар забони арабӣ калимаи ислом маънои баробар будан, раҳо ёфтан, боқӣ мондан, озод буданро дорад. аз нуқтаи назари шариат бошад, мафҳуми калимаи ислом ин якахудоӣ буда бар гуфтаҳои Аллоҳ итоат карданро мефаҳмонад. таърихи ислом дар асри ҳафт пайдо шудааст, ки онро дар гуфтаҳои Муҳаммад паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам вохӯрдан мумкин аст. қобили зикр аст, ки мувофиқи роҳнамоиёни дини ислом, расулони қаблӣ аз ҷумла ҳазрати Мусо ва ё Исои Масеҳ ба назди халқиятҳои гуногун равона карда шудаанд, то ин ки онҳо дар мавриди якахудоӣ паёмбарӣ намоянд. лек бо мурури замон баъзе одамон ба паёмҳо андешаи худро ҳамроҳ карда тағйирот медароварданду касонро гумроҳ менамуданд, ки дар ниҳоят эътиқод хато карда мешуд. салом бародарону хоҳарон, агар клип маъқул шуда бошад, подписатсия ҳаракати лайк фаромӯш накунед. агар подписатсия ҳаракати лайк монед, айноми ман ба шумо пешакӣ раҳмат.